Ака сӯза каматан нома шабоз дади як мебошад шумо номи худа исмоил. беҳтарин ман савол медиҳам саволро ҷавоб диҳед падарка барои шумо аст ва баъдан савол якам заргӯш тез медаҳад ё ки харгӯш Ҳар ду шака ё шака. Ҳам заргӯш ҳам шака. на беҳтарин савола ҷавоб додӣ хай нахай падаркои чиста блэкдар брендер 10000 сай тарафи шабоз дади як салому алайкум акаҷон сӯза кама хуб номи ма шабоз дади як мешо номи шумо номи худатонро мегуфтед Номи ман Ҷалол. беҳтарин ҳозир ман савол метиҳам ба савол ҷавоб диҳед падаркаро шумо мебуред Майли. дар ҳами полези республикаи халқи тоҷикистон картошка корида будам баъди картошка бас аз як моҳ сабзӣ мебуред анаша чӣ бифаҳмем Хайша. Шумо ки нафаҳмем ма якҷо мефаҳмам. Кори кадаки хутона хутона надонем ма. ана беҳтарин саволро ҷавоб дод ва туфаро ҷоиз кардӣ туфаро бурдӣ дастат ро андоз ва чизе маъқула даста бигӣ даста андоз без проблема бигӣ салому алайкум ака Валейкум ассалом. номи ман шабоз дади як мешавад номи шумо чӣ Номи ман Маҳмад Саид. маҳмад саид Ман шогирди Саидуддин. беҳтарин ном Моҳофизӣ мекунам кам. оли ҷаноб ҳозир ман дар шумо савол медиҳам саволро ҷавоб диҳед ба шумо туҳфа аст падарка Ман ба саволҳои ҷавоб додаи шумо тайёрам ки ҷавоб диҳам. беҳтарин дар айни хурдсолӣ чанд сола будем Дар айни хурдсолӣ 5 сола будам. Аз айни 5 солагӣ ба кори бори бозор машғул будам ба кори бори зиндагӣ. беҳтарин 4 сола набудӣ Дар 4 солагӣ ақл намегирӣ зиндагиро дар 5 солагӣ 3 солагида чӣ 3 солагимда чӯб мабуридам. беҳтарин акай мамасаид шумо Маза- ба саволҳо ҷавоб додед ва туҳфаи худро ҷоиз чидед шабоз дади як мебошад номи шумо Зикриёлло. зикриёлло беҳтарин ном ҳозир мо дар ин ҷо савол медиҳем саволро ҷавоб додед падаркаро ҷоиз бошед ва ана акнун саволро нигаҳ кунед якм дома сохтан ё ки кришара беҳтарин саволро ҷавоб додем дар айни хурдиат мактаб мерафтӣ Баъди 7 солагӣ ҳо пеш 6 солагӣ чӣ ягон не беҳтарин ва саволро ҷавоб доде ва дар ин ҷо бошад туҳфаро ҷоиз шидед беҳтарин туҳфа дар тоҷикистон номер 1 мебошад